ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба қайдгирии сирояти коронавирус дар мамлакат баҳри ташхису табобати шаҳрвандон ва пешгирии паҳншавии ин беморӣ тамоми тадбирҳои муҳиму саривақтиро рӯи кор гирифт. маҳз тадбирандешиҳои саривақтӣ дар ин самт андешидашуда боис бар он гардиданд, ки Тоҷикистон назар ба кишварҳои минтақа бар зидди сирояти коронавирус муборизаи муваффақона анҷом дод ва инак хушбахтона давоми соли 2022 дар кишвар ягон ҳолати гирифторшавии шаҳрвандон ба ин сироят ба қайд гирифта нашудааст. вале новобаста ба ин ҳолат ҷиҳати ба ваксинатсия бар зидди сирояти коронавируси нави COVID-19 фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти хешро муваффақона идома дода истодааст. бояд гуфт, ки то имрӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон 18 миллиону 523 ҳазору 280 вояҳои ваксинаи зидди COVID-19 ворид гардидааст, ки айни ҳол маъракаи ваксинатсия бар зидди бемории мазкур дар кишвар бо маром идома дорад. дар доираи ҳамкориҳои дуҷониба имрӯз 23 сентябр бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо зиёда аз 2.5 миллион воя ваксинаи коронавак аз ҷумҳурии мардумии Чин вориди кишвар гардид. имрӯз дар ҳаҷми 2.5 миллион воя гирифта мешавад ва гуфтан ҷоиз аст, ки дар воягузаронии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳиссаи ёрдами ҷумҳурии халқии Хитой хеле баланд арзёбӣ мегардад. яъне дар маҷмӯъ қариби 83 миллион воя аз Хитой оварда шуд, ки имконат бахшид, ки воягузаронии марҳилаи якум, дуюм, сеюм ва чорум бо муваффақият давом дода шавад. маврид ба зикр аст, ки то ба ҳолати 22 сентябр дар мамлакат 5 миллиону 332 ҳазору 386 нафар бо вояи якум, 5 миллиону 249 ҳазору 429 нафар бо вояи дуюм, 5 миллиону 97 ҳазору 886 нафар бо вояи сеюм ва 1 миллиону 71 ҳазору 627 нафар аз шумораи умумии мақсадноки аҳолӣ бар зидди сирояти коронавирус ваксина гирифтанд. имрӯзҳо дар анборҳои муассисаҳои тандурустии шаҳру навоҳии мамлакат захираи кофии вояҳои ваксинаи зидди сирояти коронавирус мавҷуд мебошанд, ки сокинон ба таври ройгон ва бе ягон мушкилӣ метавонанд бар зидди ин беморӣ ваксина бигиранд.